одамоне ки ба дунё дил бастанд, боре аз онҳо ин суолро пурсон шав: оё дунё падар ва модаратро канораш нигоҳ дошта тавонист? ҳар саҳар фурсатест барои оғози зиндагии нав. дили ту тавони дарки танҳоии маро надорад. зиндагӣ он қадар дароз нест ки барои ҳар кори хуб ё бад ислоҳе бошад. рӯзи дароз кор бисьёр, шаби дароз хоби бисьёр. ягона хатои мо дар зиндагӣ ин аст ки ба инсонҳои беарзиш дарди дил мекунем. дунё аҷиб аст. якеро мебинӣ бо ғаму андӯҳ, яке бо шодии зиёд, яке бепул, яке сарватманд. дӯстам, ин дунё арзиши ғамҳоро надорад. шодӣ як тараф. пас биё чунон зиндагӣ мекунем то дунё бо мо бозӣ карда натавонад. ҳеҷ вақт оромиши зиндагиятро фидои ҳарфи дигарон накун. онҳо туро фаромӯш мекунанд, аммо ин туе ки бо ҳоли бад зиндагӣ мекунӣ. ҳеҷ вақт ба гузаштаи кас маханд, зеро ояндаи худатро намедонӣ чӣ хоҳад шуд. ҳеҷ вақт ашки духтареро нарезон. як рӯз падар мешавӣ, ашки духтарат нобудат мекунад. эҳтиром ва накӯкорӣ намудан ба волидайн имондорӣ ва ҳам қарз аст. аввалаш туро ба биҳишт мебарад, дуввумашро бошад фарзандат ба ту бармегардонад. дарахти лаби об зуд калон мешавад, аммо зуд пир мегардад. мушкили инсонро донотар мекунад. ягона шахсе ки сари роҳи ман қарор гирифта метавонад, ин худи манам. пас беҳуда талоши боздошти маро накунед. шамро пурсиданд: ларзиданат аз баҳри чист? гуфт: дам ба дам месӯзаму умрам ба поён мерасад. чаро ҳангоме ки ғамгин бошӣ ҳама мегӯянд шикасти ишқ дидаӣ? магар дар дунё фақат ишқ аст ки инсонро ғамгин мекунад. баъзе аз дӯстҳо чунон дилатро мешикананд ки ба шикастани ишқ лабханд мезанӣ. шутурро зери гилем пинҳон карда намешавад. баҳс кардан маънои боақл буданро надорад. шахсе ки хоб аст, ӯро бедор кардан осон аст, аммо шахсе ки худро ба хоб андохтааст, ӯро бедор кардан душвор аст. дар ҷустуҷӯи кулча нонро аз дастmadeh. сарамро хам кардам то баробараш бошам. фикр кард қадам ҳамин қадар аст. шахсе агар як бор аҳамиятат надод, дуюм бора музоимаш нашав. зебо бош, зебо бигӯ, зебо амал намо то ҳаётатро зебо дарёбӣ ва аз зебогиҳояш баҳравар шавӣ. худобин бош ва ба худованд гумони нек дошта бош. ҳеҷ кас ва ҳеҷ чиз наметавонад шуморо хушбахт кунад, замоне ки шумо дохилан хушбахт набошед. инсон ба се чиз ғурур мекунад: номи бузург, хонаи зебо, либоси зебо. аммо намедонанд ки баъд аз марг номаш гум, хонааш қабр, либосаш кафан мешавад. агар медонистӣ дӯстат дар ғайбат чӣ суханҳо мегӯяд, бо душманонат оғӯш ба оғӯш салом мекардӣ. хатогӣ касро донотар мекунад. дардатро ба касе ки қобилияти даркатро надорад нагӯ. зиндагӣ ҳамеша ошиқона нест, гоҳе бояд оқилона зист. меҳрубонӣ мантиқтарин гуфтугӯи зиндагист. ҳеҷ гоҳ ба гузашта бар нагард, зеро он ҷо ҳама чиз бетағйир боқӣ мондааст. ин буд якчанд гуфтаҳои бузургон. баҳри шумо дӯстони азиз.